салом алайкум дӯстон. Оиди ҳама маҳсулотҳои пиндодо гап мезанам, ки аз куҷо ёфтан мумкин ва чӣ хел кунем, ки бор мо то Тоҷикистон тез биёяд. То охир тамошо кунед. ҳамин разделҳое, ки дар боло ҳастанд, ҳамаш маҳсулотҳои пиндодо ҳастанд. Ҳар якташам медарем категория хати ҷудо карда шудааст. нигоҳ кунед, то охир мефаҳмед. мо метавонем ки аз ҳаминҷа арзон ҳама чизе ки дар кормонад ёфта харид кунем. баъдан аксияи калон шудааст, ки то 11 числа метавонем ки борҳоро то 80% арзон заказ кунем. аллакай аломатҳои аксия дар ҷа нишон дода шудааст. нигоҳ кунед 11 666 ҳама ё аксиянд. мо мехоҳем ки вақти заказ мекунем, заказмо тезтар раса. барои чӣ бояд кард? нигоҳ кунед. дар поён нигоҳ кунед. аввал ҳамин сирха меҷиқидем, мо тез заказа мерафтем. ҳози сирха намеҷиқем. мо метавонем ки ба воситаи группа тезтар заказ кунем. группае ки дар инҷа нишон дода шудааст, ҳамира фарқ надорад. камеша интихоб карда дароед. вақти даромадем, дар ҷои заказ меравам. метавонем ки озодона заказ кунем.